Ну что, готов сесть за руль новенькой тачки? Тогда торопись принять участие в новой акции от Формула 55. Крупные денежные призы и крутой электрокар ждут именно тебя. Шансы на победу уже у тебя в кармане. паҳлавони номошнои тоҷик Сомон Маҳмадбеков дар рақобатҳои вазни 81 килограмми чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Абу-Даби, Амурати Муттаҳидаи Араб ҷараён дорад, барои Тоҷикистон пас аз 17 сол дигарбора нишони биринҷии ин мусобиқаи пурнуфузро тақдим намуд. Сомон Маҳмадбеков саҳифаи 17-солаи ҷудои тоҷикро аз нав варақгардон кард. Ӯ дастоварди Расул Боқиевро дар қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон ки дар шаҳри Рио-де-Жанейро, Бразилия ҳанӯз соли 2007 ба даст оварда буд, дигарбора такрор намуд. Дар рақобат барои ишғоли зинаи сеюми ифтихорӣ Сомон Маҳмадбеков бар намояндаи Гурҷистон Димитрия Гоҷиладзе ғалаба ба даст оварда, нишони биринҷии ин мусобиқаи сатҳи баландро моли худ гардонид. Сомон Маҳмадбеков замонист ки ормонҳои деринаи мардуми Тоҷикистонро дар баробари Расул Боқиев ҷомаи амал пӯшонад. ҳамин гуна дар рӯзи сеюми рақобатҳои ҷудои ҷаҳон дар вазни 81 килограмм унвони қаҳрамониро намояндаи дигари Гурҷистон Тато Григалашвили пуртаҷриба ишғол намуд. Зинаи дуюмро Тимур Арбузов соҳиб гардид. Зинаи сеюми дигарро бошад ба ҷуз аз Сомон Маҳмадбеков ҳамзамон намояндаи Кореяи Ҷанубӣ Ли Чунҳван ишғол кард. ҳамзамон дар рӯзи чоруми рақобатҳои чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо боз ду тан аз намояндаи дигари Тоҷикистон Комроншоҳи Уступирён ва Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода дар рақобатҳои вазни зери 90 килограмм вориди татами хоҳанд шуд.